салом алейкум тамошобинони азиз, ҳама каса сӯзен хубен. Влоги мо анамиҷа сар меша тамошобинони азиз. Имрӯз мекунем қуртоб динамуд ба рӯғани зиғир и абичи рӯғани хати. Зуволаҳоро гирифтем, 3 та зуволаи фатир шид. Мемонем камтар дам мегиранд зуволаҳо. Як зувола монад, фатири пиёзӣ мекунем. Ман пиёзшам хикада реза мекунем тинник када. Да труш камтар мурч, намак, рӯған меандозем, када аралаш мекунем. пиёза хушрӯ карда аралаш кардем, анамихе омадак актинак мекунем зуволара якум фатири ва я пиёзия тайёр мекунем, зуволаша тинак мекунем. зуволаи мо тинак шида намихел, ак мешакем дар рӯш рӯғани зарча. Ҳама ҷоша хушрӯ карда рӯғана мешакем. Намихел. мечошем пиёза дар болош. Ҳама ҷошта хушрӯ карда мечошем пиёза. фатир хушрӯ дам гирифт, ак тинак мекунемша дар духовка мемонем. Анаи фатири пиёзия када тинакш мекунем. фатира мондем дар духовка, ак тайёр мекунем салат барои қуртоба. ҳама маҳсулотоша реза мекунем. пиёза реза када шидем, анамихе када дар об мешӯем, реза мекунем мондаги маҳсулотоша. салати мо тайёр шид, анамихел омад. ак мегирем фатираи духовка, фатири пиёзӣ тайёр шидина. тамошобинед анамихе омад видиш. камтар места фатир хунук меша, баъд мешканем кани чӣ хел омада дарони фатир. мепазем дигим фатир монам, фатир барои қуртоба. када тинакш мекунем, гул мемонем, баъд вилка хати мухпар мекунем. мухпаро маскуа тамошобинед инҷа тоҷикистон естеку. фатир мо камтар хунук шид, ак мешканем фатири пиёзия кани дарунаш чӣ хел омадагия. тамошобинед шумо тайёр кунем, беҳад бомаза. як бор тайёр карда
фатир беҳад гармай. Мебини ҳавош ташиб омадеста хананашдаёня муқа. Ҳанам хеле омад тамошобинини азизам. Мазаш беҳад ба маза. Афсус ки шумо дар опера экране. тайёр мекунем кефира. дамо чӣ дар кора барои даруни кефир духтан. ним лимон, намак. кадан лимона мечафем донушда. барои чӣ лимон азия? Барои ки мазаш агар кефири туқа қатӣ кунӣ ширин меояд қуртоб. лимон андози камтар тиршак мешавад. ранги чакои Тоҷикистон барем. беҳад ба маза меша. попробуй кунем тамошобини азиз. зураи беҳад қуртобтон мазаш пасон мебиёда. мекунем намак медозему хушрук када аралаш медем. вай дружа донои лимон ғалтем хушрукча қатӣ мегирем шо. ҳама чизоро тайёр кардем. ана мехел фатира нигоҳдорем. фатира озяи духовка мегирему дар табақ реза мекунем. баъд инҳоро ҳамаша дар рӯи қуртоб мерезем. фатири мо тайёр шуд. тамошобинони азиз, ана мехел омада. ана фатира дар табақ реза мекунем. тайёр кардани қуртоба сар мекунем. салатшда камтар намак кардем. ана гуфтем хушрӯ кардам. фатир беҳад гармай. мерезем кефирша. дар болош якм мемонем пиёза. пиёзе ки ман отдельно гирифтам монда будем барои ош. пиёзша мондем ана мехел. аку руғана дар рӯш мерезем. кадар руғани ҷӯша дар болош мерезем. мемонем салат дар рӯш. баъд дар болои салат камтар бо зелен мечӯшем. қуртоби якми мо тайёр шуд. тамошобинони азиз, ана мехел омад. сар мекунем диюм қуртоба ба руғани зиғир. шумо кадомшан афзал мебинед? ба руғани зиғир или руғани обичный қатӣ? видеои мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо чӣ гуфтанем? кадоме ки нав ба канали мо меҳмон шудед, хуш омадед. ай ҳамагитон миннатдорам. ҳамагита ҳурмат мекунам. дар куҷое бошед, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. чӣ муроду мақсад дорем, ба ҳама орзуотон бирасед. хай ҳамагитонро худованд нигаҳбон бошад. дар паноҳи худо бошед, мардуми мусалмони рӯи дунё.